наврӯз мардумитарин ҷашни миллии мо маҳсуб мешавад, ки дорои расму оинҳои хоси худ мебошад ва имрӯз ҷаҳонӣ шудаву дар тамоми нуқоти олам ҷашн гирифта мешавад. рӯиши сабза, киштукори деҳқонон, пухтани суманак, афрохтани хони ҳафтсину ҳафтчин аз ҷумлаи расму оинҳои наврӯзӣ маҳсуб мешаванд. бо омади ҷашни наврӯз ҳолу ҳавои кишвар иваз мешавад ва ҳама чиз ба ҷунбиш ва ҳаракат дар меояд. чун ҷунбиш ва ҳаракат ҳамон варзиш маҳсуб мешаванд, пас наврӯз ва варзиш ҳам пайванди ногусастанӣ доранд. ба ҳамин хотир дар тамоми ҷашнҳои наврӯзии тоҷикистон, ки ватани наврӯз аст, намудҳои гуногуни варзишӣ аз ҷумлаи расму оинҳои ҳамишагӣ мебошанд. яке аз пуршукӯҳтарин оинҳои наврӯзӣ дар кишвари мо баргузории мусобиқаҳои бошукӯҳи гӯштини миллӣ мебошад. яке аз суннатҳои бисёр муҳими наврӯзии мо гӯштингирӣ аст, ки ҳар наврӯз дар тамоми гӯшаю канори кишвари мо паҳлавононҳо дар майдонҳо гирд меомаданд, мардум гирд меомаданд ва маросими гӯштингирӣ, базми паҳлавонӣ оғоз мешуд, карнаю сурнай садо медод ва яке аз расмҳои ҷолиб ин буд, ки вақте паҳлавонҳо ба майдон меомаданд, онҳо бо рақсу бо бозӣ ба ҳамдигар бархӯрд мекарданд ва гӯштин ин суннат аслан рамзи қудрат, рамзи нерӯ ҳаст. имрӯз ҳам ҷавонони мо бо нерӯи бозии худашон менозанд ва мавзӯи сиёсӣ ҳам ҳаст. яъне ҳар қадар қудрати ин паҳлавонҳо зиёдтар аст, шӯҳрати ин миллат бештар мешавад. дар гӯштинҳои миллӣ, ки дар шаҳру ноҳияҳои кишвар дар айёми наврӯзӣ доир мешаванд, барои тамошои разми паҳлавонони тоҷик 50 то 100 ҳазор мардум ҳамасола ҷамъ мешаванд ва ба ҳашамати наврӯз меафзоянд. дар гӯштини миллии наврӯзӣ ҳар фарди алоқаманд, чӣ ҳаваскор ва чӣ варзишгарони номдортарини кишвар ба майдони рақобат мебароянд. ҳамчуноне ки дар шоҳномаи фердавсӣ Гурдофарид бо танҳо дар набард буд, аҳён бонувон низ дар майдонҳои наврӯзӣ медурахшанду соҳиби ҷоиза мегарданд. аммо дар канори гӯштини миллӣ ҳамчунин дигар навъҳои варзиш аз ҷумлаи давидан, бандкашӣ, аспдавонӣ, волейболу футбол ва дигар намудҳои бисёр қадимаи варзишҳои мардумӣ назири сангчабозӣ, чилқаърибозӣ ва дигар намудҳои маъмул дар минтақаҳои гуногун дар базмҳои наврӯзӣ ҳатман ҳузур доранд. метавон гуфт наврӯз дар тоҷикистон дар баробари суннати қадимӣ ва падидаи бисёр дидании фарҳангӣ буданаш ҳамзамон як ҳаракати оммавии варзишӣ низ мебошад. ба ҳамин хотир ҳамасола дар тамоми нуқоти кишвар мақомоти иҷроии ҳукумати маҳаллӣ дар канори чорабиниҳои фарҳангӣ ҳамчунин чорабиниҳои варзишӣ низ доир менамоянд, ки бошукӯҳтарини он дар пойтахти азизи кишварамон доир мегардад. наврӯзгоҳи шаҳри душанбе ҳамасола дар айёми наврӯзи оламшумул мизбони мусобиқаҳои ҷумҳуриявӣ оид ба гӯштини миллӣ ва мусобиқаҳои аспдавонӣ мегардад ва беҳтаринҳои кишвар дар пойтахт ба рақобат мепардозанду пайванди наврӯз ва варзишро, ки аз қадим дар миёни мардуми тоҷик вуҷуд доштааст, боз ҳам қавитар мегардонанд.